дилбар гамназарова зани 41 сола модари 4 фарзанд аст. зиндагии онҳо дар кулбаи харобаи бо ном Вагонча ки дар шаҳри Бӯстон ҷойгир аст мегузарад. дилбар зодаи шаҳри Душанбе буда мегӯяд бо сабабҳои гуногун ба ин ҷо кӯч бастаанд. худо раҳмати бувам аз Самарқанд будан, аз шаҳри Самарқанд будан, аз тарафи Улуғбек рафту омад мекардем. то ҳамин ҷанги вай шуданаша мо рафту омадамон буд Самарқанда. худо раҳмати бувам 27 сари сол бувашонам надида буда. ақаллан амурдаву аз ин дуо мо хабардор шавем гуфта бувам ҳамин тараф ба омада. бувам худо раҳмати худашон военни ҳарбӣ, военни часпа кор мекардам, духтур будам. манам кор мекардам, духтур будам. манам духтур будам, кор мекардем, коромон буд, ҳама баҳомон буд. то ҳамин бувам гузаштагишона, то дадом гузаштанашона, то ҳамри коғазу ҳамаваҳо гум шудана, ман ҳамин ҳолатба мондам. дилбар аз оилааш ҷудо шудааст. фурсате назди волидонаш ки онҳо низ иҷоранишин буданд бо 4 фарзандаш ҳамроҳашон зиндагӣ мекард. баъди вафоти волидонаш маблағи хонаро супорида натавониста аз он манзили иҷоравӣ мебарояд. баъд аз буваму дадом гузаштанашон хона спордан дар кор буд, иҷора будем. 3 шабу 3 рӯз болоба зиндагонӣ мекардам пеши қабри дадому бувам. наздик боло ҳамҷа гузаштам. шабона онҷа рафта рӯз мекардам, рӯзона мефуромдам. духтарчам бачаҳоя гифта мегашт то ман кор рафта кор карданам. нону обу харида меомдам, мехӯрдам, бо боло мебуромдем. баъд як рӯз саҳари фронсуда будам, ман инҷа якта қалавур шуда кор мекардам. ҳафтпуштиён каса раҳмат кунад, ҳамон кас гуфтам бачам бегоҳиё ту бачат ки 3 бачат ки боло мебурӯӣ мефурӯӣ, тинҷими ҳар шаб мебурӯӣ, саҳарӣ мефурӯӣ. гуфтам таво ҳам хеле ҷои хобам нест. ёни дадому бувамба ҳамҷа шабомона рӯз мекунем. шағол мегардаду шағоло ба чӣ хел шисе. хай қаноат када шисе. ғоиб. соне гуфтам ки ҳамҷа боло якта ҷо ҳаст. склад кардаги барино ҳамҷа ҷо шуда мистиме. то ягон ҷо ёфтаната, то ягон кор кардану вай карданата. ҳамҷа ман туя шинонда ёрдам дода метонам гуфтам. майлаш гуфтам омдам ки ҳамин вагонча будааст. то сарпаноҳ ёфтан дилбар дар қабристон назди қабри падару модараш бо фарзандонаш шабро рӯз мекард. шабо мо бедор местидем, духтарчи калонам кати бачаҳоя мехолондем ки ягон мор нагузарад ё ягон чи нагузарад наказад гуфта рӯз мефуромдем. ҳамин рӯзиро гузарондем. зиндагии ин бевазан бо мардикорӣ мегузарад. хонаи мардум рафта корҳои онҳоро иҷро мекунад ва бар ивази он маоши кӯчаке мегирад. зиндагӣ ман рӯзам ҳамин мардикорӣ, пали пиёз, гашнич бошад, гашнич мекордаги заминашу замин фақат. стройкаҳо баям кор мекунем, кладка мекунем, бетонрезӣ бошад бетонрезӣ ба мерем. рӯзомон 30-35 рӯзе ки бетонрезӣ шавад 40 сомон. стройка броем 40 сомон, замин ба броем 30 сомон. ҳамин хел рӯзамон ҳамин ки кор бурод меброем, кор мекунем, дегамон меҷӯшад, кор набурод меснем. фарзандони ин зан аз меҳри падар дур монданд, зеро ҳамаи онҳоро айёми тифлиашон падарашон партофта рафтааст. имрӯз фарзанди калонияш дар синфи 8 таҳсил мекунад. мактаб рафтан барояш риёзат шудааст. барои он ҷо расидан 40 дақиқа вақт меравад. аммо дилбар гамназарова шукр мекунад ки ӯ ягона фарзанди ҳуҷҷатдори оилааш аст. метрска гирифта натонистам. паспортамам буд, ҳамаш буд. бувам касал вазбин хо рафтан давудави ваёкати 2 сол 3 сол бувам хо рафтаги будам. дадом касали рӯҳӣ дошта. ҳар ҷо мегаштам дадом. ваҳо ки овора шуда коғазои фарзандонам буд. 5 сол мешавад ки ин ҷо барояшон макони истиқоматӣ аст. чанд маротиба ба мақомоти шаҳру вилоят муроҷиат кардааст, аммо набудани ҳуҷҷат монеаи кораш шудааст. худаш баробари 3 фарзанди дигараш ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсиятро надорад.
Амна гуфтам интернет бачиам хайч не интернетам давлат ёрдам. Намнавай кардам хадинам ганда пешат чукнам. Шанбе якшанбе охай агар тонам гирум мебиум ягон ҷои ваям агар натонам ҳичи коғазам тайёр карда натонистодиам ки ақаллан интернет бемонам. ҳарсеш мехондаги ҳарсеша гуфтам духтарчама ин ҳарсеша интернет бомонам гуфтам хай интернет хонда вай кунад. Мардумам токай ман ба ёрдам мекунад токай вай мекунад. зиндагии ин зан бо мардикорӣ мегузарад. онҳое ки аз аҳволаш бохабаранд то қадри имкон дастгириву кӯмакаш мекунанд. солҳои аввали истиқомат дар ин вагонча ҳатто хати барқ набуд. одамони хайрхоҳ барои ӯву фарзандонаш шароити зист карда дода ба ин ҷо аз масофаи ноқили барқ кашиданд. фарзанди калонияш озода назди мона омад. мушкилоти зиндагии ӯро дар наврасияш аллакай дилшикаста кардааст. дигар таънаи ҳамсинфонашро бардошта наметавонад ки онҳо бехонаанд. қаҳрамони гузориши мо боре кӯшиш кардааст ба муҳоҷират равад, аммо тақдири минбаъдаи фарзандонаш ӯро аз ин роҳ боздошт ва ба хотири 4 фарзандаш ӯ ин ҷо монд. мушкилоти сахти иҷтимоӣ дилбарро домангир кардааст. аз ҳар як мушкилоти пешомада илоҷ меҷояд ва вобаста ба шароиташ корбарӣ мекунад. духтарчи калона мактаби якба мехонад, мактаби миёнаба 8 синф мехонад. мактабашонам ёрдам додостиам, фонди мактаб, пули китоб, ремонтошон. маълимошона имрӯз дина буд вай кардам ремонти мактаба хай пулаша дода наметавонам. устон накобетон ман рафта ремонт карда синфошона рангубор мекардаги вай мекардаги боштон мерам мекунам. гӯ не хола апаҷону шумо зиқ нашавед, мо худамон ёрдам мекунем. парсол барои формаи мактаб, барои либоси анҷому сарутани мактабаш сарафане ки 3 синф мехонд ҳамон ваяш буд. қайчи карда сараша гирифтаму юбкати дӯзонда мондам. имсол акун гуфтам вай кунад моҳон ёрдам метиҳем. агар ёрдам тиҳам сарутаноша. мо аз мушкилоти дилбар эгамназар ва дар рӯзҳое ба шумо нақл намудем ки ҷанбасти моҳи рамазон аст ва мардум дар ин моҳ мекӯшанд ки бештар кори саховату хайрро анҷом дода бошанд. дилбар бо вуҷуди чунин мушкилот доштанаш аз чунин тақдири талх доштан шиква накард. дирӯзу имрӯзашро барои фарзандон бахшид ба хотири оне ки онҳо оянда дошта бошанд. дар кунҷи экранҳои худ шумо рақами телефонии ин занро мебинед. онҳое ки мехоҳанд барояш кӯмак кунанд метавонанд муроҷиат намоянд. гузориши сайёра махсумова ва наимҷон аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.